салом алейкум дӯстони азиз, умедворам ҳамаи шумо наз ҳастед. имрӯз духтарчаи ман картина барои вай мактаби расмкашиш тайёр кардааст. Барои ки имрӯз экзамен дорам, бояд вай супорам. инҷа мехел ҳар хел вайро накашидааст, пластилин тайёр кардааст. И пластилина бибинед, ала коҳои Тоҷикистон, инҷа бошад лод Татиджичка. Ага. Татиджик. Украина. Капка. Крючкая. Татарка. татарка. Инҷа бошад и халқи худамон, тоҷикои худамон. бинед, духтари тоҷик ҳозир чашмош тайёр нестай. И писара чашмош тайёр шудагӣ тоқи саршона бинед, бо чӣ қадar хушрӯ кардааст, кашидааст, не кардааст. Вай духтари тоҷик самбуса пухтай. Ягон кас ягон чӣ овардагӣ не, ҳар тоҷикои худмон меҳмон дӯстем ку мо вай дасти холӣ намебинем. Вай самбуса тайёр кардем. Самбусаш бо маззай, да? Это самса? Да. Вкусно, наверное? Чем-чем? Вкусно? Нет, это плотина. Я знаю, что. Инҷа бошайна яшам тайёра. Вай и духтари Украин Кавказ хай гуфт, иш боша вай рус и татарка. Ҳамихас ҳозир ё тайёр шудагӣ не, фақат либосошу туфли. Тоҷикои худамоно ина туфлиашона бинед, либосошона бинед, чӣ қадar хушрӯ. Медонам манда мақбул шуд. Шумода чӣ хел нависед, мақбул шуд ё не? Ҳозир бояд тайёр шавад. Бо камтари дигарам навор мекунем. Бо якчи дигам тайёр кардааст. Это кто? На. Как рыбка, по-моему, не? Рыбка. Похоже на рыбку. Не чё хушрӯ. Мана картинаи мо тайёр шуд. Бинед чӣ қадar хушрӯ. манда мақбул шуд, лекин ҳоло мегӯям ки манда мақбул нест. Барое ки тез тайёр кард, бояд додан дар кор. Халқи тоҷики худамон, духтари украинка, чашмош сабзак, ин аз Кавказ, бурудоша бин бо. Русская чашмош каботак. И боша татарка. Шумода чӣ хел мақбул ҳаст ё не? Нависед. Ба фикрам аз ҳама хушрӯ ҳамин халқи худамон, тоҷики худамон. Зинда бод Тоҷикистон. Шумо чӣ фикр доред? Для меня не очень. Ну как вам? Поставь лайк и подписаться на мой канал. Всем пока-пока.